салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз 25 сентябри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар маҳаллаи чортепа дар хонаи бародарам шоҳасалӣ ва аз хориҷи кишвар шоҳасалӣ ниҳолҳои ороишӣ беҳтаринро барои фурӯш овардааст. ва шумо пешниҳод мекунем нарх навошро бо худи шоҳасалӣ маслиҳат мекунед. мо ҳозир фақат ниҳолҳоро нишон медиҳем. сар мекунем аз ҳамин. шоҳасалӣ ин чист? Лигустра. Лигустраи поядор. Инро ҳамашро дар замин бурда шинонда мешавад, а? Лигустра. Пушташ инҷа сар мекунем. Ана ин чӣ пайванд кардагӣ? Мурти чанкала. Мурти чанкала? И забони эронӣ қади гӯсед шумо? Чанкала. Чанкала. Чанкала дорад, а? Чансарша меги. Чансар. Ин пайванд кардагӣ аст инҷа? Пайванда. Дар бурчина пайванда. Ин хунук намезанад ино? Не хунук 15-17 градус боло бошад агар. Аҳа. Баъд хунук мезанем. Тақои хунук аст. Фаҳмидам. Ин мандарин бастагӣ калон калон 2 метра 3 метра. Дуруст? Дуруст. Ё чанд пули мандаринатон? Ино 1,5 ҳазор. Пушташа чи аст? Магнолия? Магнолия аст. Магнолия фурӯшӣ. Фурӯшӣ ҳама чи фурӯшӣ дар инҷа. Ҳама чи фурӯшӣ. Инош чи? Ино Бенҷамин гулои комнати. Ини фатуния. Бенҷамин. Ваш фатуния. Бале. Хай мирем давом метем. Ҳамаш ҳам хел аст. Бенҷамину фатуния, ҳа? Бенҷамину фатуния. Вай арчова чи вай? Марҷавелника. Можжевельника. Ҳа. Давом меравем. Инаш чи? Ини ёси чанкала. Чансар. Чи? Ёс. Ёс? О. Ёс чиқали? Ёси чансар. Чанкала. Чанкала, чансар. Инам пайвандӣ? И пайванди нест. Ин пайвандӣ нест. Ин садбарги чиқали? Ин садбарги чойлобӣ. Садбарги чойлобӣ. Бале. Садбаргҳои чойлобӣ. Ин чӣ буд? Ин фатиния. Фатуния. Меравем давом метем. Инош чи? Инош ёс. Ёс. Ёси пирамидалниша мегем, хиромия меган. Инш клион. Клион. Дарахти клион. Нархошона хай вақте ки кадоми даркошу занг мезанад телефони шумо мемонем. Шумо қади маслиҳат мекунад майлаш? Барои ки инҷа бисёр ман нархи ҳар яки сонда наметавонам. Ё чи? Ино ёси шарик. Ёси тупӣ. Ёси тупӣ шари кардагӣ, ҳа? Формировка шари кардагӣ. Инаш? Лигустра. Лигустра ям тупӣ кардагӣ, ҳа? Золотисто. Золотисти. Тиллои. Тиллои. Меравем давомашро мебинем. Ин чанкала чи буд? Ин мурта. Мурт? Мурти чанкала. Мурти чанкала. Беноят хушро. Инош чи мана пайванд кардагӣ? Ёс поядор. Ёси поядор? Штампол ёрдан. Аҳа, штамбовый. Бале. Пайванд кардагӣ, ҳа? Аҳа. Ҳамҷо пайванд кардагӣ. Ҷои пайванд анҷо. Ёси поядор пайванд кардагӣ. Ин чи? Шамшод. Шамшод. Бале. Вазеб чизо овардед ки шумо? Ха, инош гулои чи? Ино хонагӣ ино. Ино гулои хонагӣ. Офисни. Ё чи буд? Фатиния. Ин тарафда Пати- Патиния. Ҳозир мегардем ин тараф. Ин тараф чи? Палмаҳо. Вагнерс. О, ҳамаш палма дар он. Палмас. Ҳамаш аз хориҷи кишвар овардед? Ҳама дар хориҷи кишвар. Ино клион ҳастанд. Ё чи яна ино? Ино ел. Зелёни. Ели сабз. Ели сабз. Ё клеончоо. О, клион. Пайванди ҳамаш. Ҳамаш пайвандия. Инҷа пайванд дорад. Онҷа пайванд. Ин чи аст? Иш пихта. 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 Инаш чи буд? Иш ҳам Бенҷамине. Бенҷамин. Комнат. Ҳа, мегардем. Ха, одамо ки биёянд бисёр чиз будааст инҷа. О, анҷа бо як чиз дагед. Ино? Ино фикус. Фикус. Ино камелия. Гули Ана ин палма буд, а? палма. Ин чи аст? Камелия. Гули камелия. Камелия. Гул мекунад а ино? Мои мард гул мекунад. Охири фирода. Ино чи астанд? Ин сикас палма. Сикас палма. Бале. Ино чизи қимат астанд ба гумонам. Ино қимат аст. Баъд хушро ҳам астанд. Хушроян, беҳад хушро. Инош чи? Ино лигустра. Лигустра. Мерем дигар тарафаш. Рафтем. Не. Ино чи? Ино Бенҷамин гулои хонагӣ. Бенҷамин. Бале. Гулҳои хонагӣ. Бале. Хай. Ино чи? Ино фатиния. Барои Фатиния? кӯчатш навгузарондан. Аҳа, хай. Не, ина нагирифтем.
ин чи ин араукария. араукария Офисни хонагӣ ину фақат. араукария хонагӣ рафтем Ино хонагӣ аст. Бенҷамину шефлиро ҳамаш. хонагию офисни ҳа ин дар ҳақиқат баъзе чизо будааст ку ҳа Баъзеда. хай мана тамом шуд а ҳамидурони азиз марҳамат ман телефони ҳамин шоҳасалиро мемонам шумо муроҷиат мекунеду харидорӣ мекунед дар паноҳи худо бошед